31 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 дар ноҳияи Шоҳмансурро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти мазкур дар доираи чорабиниҳои идона ба муносибати солгарди 31 истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар остонаи оғози соли нави таҳсил дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд карда шуд. Иншооти тозабунёд барои 1280 хонанда дар дуббаст дар чаорчӯбаи иқдомҳои бунёдкориву созандагии шаҳрдории пойтахти мамлакат сохта ба истифода дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои ошноӣ бо шароити таҳсил дар ин муассиса масъулони бахши маориф ва ҳайати омӯзгоронро бобати истифодаи имкониятҳои фароҳам оварда шуда ба хотири илмомӯзии муҳассилин вазифадор сохтанд. Бинои таълимии мазкур аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда дорои 31 синфхонаи кушоду муҷаҳҳаз мебошад. Синфхонаҳои барҳавову замонавии таълими меҳнату мусиқӣ, озмоишгоҳҳои химия ва физика, синфхонаҳои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва компютерӣ, синфхонаҳои биология, омодагии дифои ҳарбӣ ва лингафонӣ асоси бинои нави таълимиро ташкил дода, ҳамаи ҳуҷраҳо бо таҷҳизоту лавозимоти муосири таълимӣ таъмин мебошанд. Дар бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 инчунин толори варзишӣ бо 200 ҷойи нишаст бо беҳтарин шароити машқу тамрин, толори барҳавову замонавии маҷлисгоҳ барои 390 нафар, ошхона бо 220 ҷойи нишаст, китобхонаи мактабӣ бо фонди китобии зиёда аз 4500 адабиёти бадеӣ ва китобхонаи электронии пайваст бо шабакаи ҷаҳонии интернет бунёд шудааст. Иншоот бо истифода аз масолиҳи баландсифати сохтумонӣ бо тарҳу шакли муосир ва ҷавобгӯ ба стандартҳои нави таълимӣ сохта шуда барои илмомӯзии хонандагон мувофиқу мусоид мебошад. Фармоишгари бинои иловагии таълимии муассисаи давлатии раёсати сохтумони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва пудрачи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мирсоз буда дар вақти сохтумон давоми 1 сол дар он бештар аз 300 нафар сохтумончӣ бо кор таъмин буданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз муассиса ба сифати корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода таъкидан иброз доштанд ки маориф дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақоми шоиста касб намудааст. зимнан аз насли наврас танҳо тақозо мегардад ки аз имкониятҳои мавҷуда мақсаднок истифода баранд ва баҳри шукуфоии бештари сарзамин талош кунанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 дар ноҳияи Шоҳмансур айни замон 110 нафар омӯзгор фаъолият мекунанд. аз теъдоди умумии муаллимон 95 нафарашонро бонувон ташкил медиҳад. таи солҳои охир ширкати фаъолонаи муҳассилини ин муассисаи таълимӣ дар озмунҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ низ ба мушоҳида расида дастпарварони мактаб ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардида сазовори мақомҳои ифтихорӣ шуданд. дар солҳои таҳсили 2021-2022 150 нафар мактаби рақами 48-ро хатм карданд ва аз ин шумора 131 нафар шомили муассисаҳои олии таълимӣ шуданд ки ин нишондиҳанда 87 аз 10% хатмкунандагонро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе соли 1975 бунёд гардида дар он ҳудуди 4000 хонанда таҳсил мекунанд. масъалаи норасоии ҷойи нишаст дар ин муассиса ба мушоҳида мерасид. дар натиҷаи ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ба истифода додани бинои иловагии таълимӣ ин мушкилоти сокинони атроф роҳи ҳалли худро пайдо кард ва дар ин даргоҳ шароити мусоиди илмомӯзӣ барои хонандагон фароҳам оварда шуд.